ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми муҳоҷир, ҳама каса хубен, саломатиётон хубай, худосоз бошен. Ирӯз 16 сентябри соли 2024 1116 сомонӣ дар бонки Эсхата. пешакӣ барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp монрӯӣ кунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай 16 сентябрда. Квартира аз шаҳри Хуҷанд, квартира аз Ҳисор, квартира аз Ваҳдат, квартира аз шаҳри Душанбе. Хонаҳо аз ноҳияи Вахш, ноҳияи Файзобод, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, ай ҳамин тарафҳо аз Душанбе ҳам ҳастай ва 3-4 нафарда замини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ дар кора дар ҳамин навори рӯза рекламаш мекунем. Баъдан навора то охир тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ дӯстон, лайкотона монен, дар канали мо подписатсия кунед. Мо дар баъзе вақт хонаҳои арзон срочно роӣ мекунанд, мақсад успет карда ягонаташа мехарем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, маҳаллаи Уртабуз, 3 сотих, 2 дар хона, об свет дора, нархша 131 000 сомон меган. нигоҳ кунед бачаҳо, 131 000 да ана ҳамин хонара метавонед бихарен. булош маҳкам, 3 сотих масоҳат, 2 дар хона кардагӣ, 131 бо арзон мешавад. об свет дора дӯстон, муомила дора. рақамҳои дастӣ 172 ёки WhatsApp 762 занг занед. як подвал дора, свет дора, об дора, наздикишта мактаб дора, аптека дора. хулас ина мардум ҳама зиндагӣ дора. деҳа деҳаи навдеҳа. мақсад занг занед, масака бигиринша. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз. рости ай ҳамин Ҳисор мода беҳад зиёд рӯй мекунанд. беҳад аз Ҳисор зиёд рӯймон мекунанд. мисол бо аз ҳамин маҳаллаи Уртабуз бо зиёдтар рӯй мекунанд. шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, 6 сотих, 3 дар хона, 185 000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ 2528, WhatsApp 6151 занг занед. кӯчаи масҷид, 3 хона, 1 кухни, калидор, баня дарун дошта, 1 подвал, 3,5 ба 3. хонаи дигари диташ 3,5 ба 5 метра, ятагаш 3,5 ба 3. хоб детский комната дорад, монтаж шикатур кардагӣ, об дора. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. свет дар пеши хона. мақсад мегирен дохили хонада мекашенда зиндагӣ мекунем. гирди хона маҳкам, яъни состоянӣ фурӯхта мешавад. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Кангелӣ, ҷамоати Дусмурод Алӣ, 4 хона, масоҳат бениҳоят калонӣ, 15 сотих. нарха бинед 160 000 сомонӣ мегӯяд. 160 000. дастӣ 587 занг занед. дастӣ 452 занг занед. 606 WhatsApp оиди ҳамин хона занг занед. ахираш барои 3 хона боз бетон рехтагӣ, дорои 100 дарахт, об свет, гирди хона забор бо муомила дора. ремонтҳои хона ана ҳамин состоянӣ фурӯхта мешавад. нигоҳ кунед бачаҳо, 15 сотих масоҳати калон, 4 хона, боз барои 3 хонаи дига мега фундаментҳо рехтагӣ тайёр, 100 дона дарахти мевадиҳанда. маълумоти пурра ина занг занед аз номи канали ютуби Саудо ТВ. бо худо хоҳад ягон сум арзонтон мекунам. касе ки лайк намондай, ҳамин лайка бизанед.
мегзарем ба қисми чорум эълонҳои имрӯза. анаи эълоно ино барои шумо важнеам бачаҳо. мега ки ассалому алайкум дӯстон, мода аз клуб, хона дар кораи аз территорияи шаҳр, хонаи заминӣ или квартира боша мешавад. то 180 000 сомон занг занен мехарем. мақсади на зиндагӣ карда шава мешава. мега рақамҳои ватсап, рақамҳои дастиш 988, ватсап 31 50 54 занг занен. зангтона интизорем. иш мега ассалому алайкум дӯстони азиз. мақсад ки ҳамин нархода 180 000 боша мехарем. дӯстон азиз, анай бардар ассалому алайкум дӯстони азиз. мега ай тарафҳои гипразем, корвон, хонаҳои заминӣ ай душанбе боша. мега то 45 метри квадрат то 220 000 сомон дар корай. пулуш тайёрай. даромада зиндагӣ карда шава мегам. хеле хонае боша ки бигирем то 220 000 сума зиндагӣ карда шава. номерон барои тамос ватсап +7 901 ёки дастӣ 552 552 884. ҳозир занг занен, хеле эълоно редка мешавад. ассалому алайкум дӯстони азиз. мега аз шаҳри душанбе хона дар кор, хонаи заминӣ или квартира фарқш неста мехарам. анаи бародар мега нигоҳ кунед ака. рақамҳои ватсапмон 3300 ахираш номери дастӣ кор мекунад. ҳам ватсап ҳам дастӣ кор мекунад. то 1,500,000 рубл ёки 1,700,000 рубл боша мехарем. мега ҳами акамон ина нигоҳ кунед. касоне ки ҳами тарафо дорен, инами бародарода занг занен, мераван хонаҳои шуморо дӯстон мехарам. иш мега ассалому алайкум. замини фурӯшӣ дар кораи аз ҳисор ва шаҳри нав 1 сотих касе ки дора зангм бизанен мегирам. рақамҳои ватсап +7 977 953 98 30. анаи эълоно ино ҳамашон барои шумо лозимай дӯстон. касоне ки дора инами акора дастгирӣ кунен, роҳишон кунен, замин дорен, хона, квартира, ҳами шахсиятҳои реклама кардам инода битен мехарам бачаҳо азиз. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошага дар ватсапи акай дале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта роӣ мекунед. коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. акай далер дар хизмати шумо 24 соат. ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ бачако. ина марама аз номи канали мо Саудо ТВ ба акай далер муроҷиат кунед дӯстони азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара, деҳаи 400, нархш 170 000 сомонӣ. 10 сотих 3 дар хона кардагӣ. ана ҳами хонае мебинен. дарҳол бояд чи савдо карда шавад. рақамҳои дастӣ 565 ёки ватсапаш 82 14 занг занен. гирдаш маҳкам, 3 дар хона, 2 хонаш ремонт кардагӣ, тайёрай, медароен зиндагӣ мекунен. нархи хона 170 бо муомила дора. харидори аниқ бошед, телефон кунед. дастӣ ёки ватсап ҳардашта муроҷиат бикунед дӯстони азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фахш, совхози Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Қизмташиқ меган. беҳад номи зурда. деҳаи Қизмташиқ будааст. 10 сотих 2 дар хона. нархш 65 000 сомонӣ. 65 та бо арзон мешавад. рақамҳои дастӣ 0377 ёки ватсап 9400 аз номи канали Саудо ТВ занг занед. маълумоти праша бигирен. обу светаш проблема нестай. мактаб ҳаст, магазин ҳаст. ҷои мувофиқ барои зиндагӣ карданай занг занен аз номи канали мо. харидори аниқ бошен агар бо ягон сум арзонтон мекунанд дӯстон. ина марамат дастӣ ватсап ҳардаша занг занен. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ лайкотона ҳозир монед дӯстон. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки роӣ карданд. деҳаи Уртабуз, шаҳри Ҳисор, ганҷрези ҳозира, Уртабузи пешина. 280 000 сомон нарх. 3 хона, масоати калони 6 сотиха, обсвет дора.
рақамҳои дастӣ ватсап ҳардуш занг занед. ҳуҷҷат дора, сертификату қарор дора, хонаҳо баланданд. хонара ба кирпичи пухта бардоштанд. 3 хона калидор, кухни, баня, 20 000 дона ғишт мақсад рафтагиай, 334 лимча семент, хуаксин ёвон маркаи 400-500, 2,8 тонна арматура сиски, сетка барои байни ғишто. аз сабабе ки замини хоҷагӣ мега мехарем мега ба ҳам хотир саводош мекунем. ина марамат занг занен. чорни паталокам дора дӯстон. хона ба хишти пухта, падвали беҳад калони фасони хушрӯ. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатни квартира, яъне ки хонаи фурӯшӣ дукомната, 8 этаж, 54 квадратни метр, бозори Гулистон, шаҳри Ваҳдат, 229 000 сомонӣ. коробка ана ҳамиқа кардиян далчи каси мегира худаш ремонт мекуна, зиндагӣ мекуна. рақамҳои ватсап 3391 занг занед. ассалому алайкум, хонаи фурӯшӣ дорем мега дар шаҳри Ваҳдат пеши бозорчаи Гулистон. духонага 54 квадрат метр, 8 этаж, дар назди ду мактаб, ду садик мебошад. метони ремонта сар кунӣ. 229 000 сомонӣ. нархаш нархи ахир шай. ина занг занен, бо савдош кунен. 8 этаж будаст. ҳамиқа ки дукомната. як комнатаҳо камтар арзонанд, ба ҳам хотир дукомнат ки ҳастай 200 000 болош карданд дӯстон. маълумоти пурра ина ҳами зания дӯстон азиз. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ яккомнатни квартира, хонаи фурӯшӣ 9 этажда 50 квадратни метр, ноҳияи Рудакӣ, паворот Ленинград, птитса фабрикада қарор дорад. 208 000 сомонӣ меганша. нархаш 208 000 бо савдо дора. хонаи фурӯшӣ коробка 50 квадрат метр дар гардиши птитса фабрика, павороти Ленинград, дар назди чӣ меган медколлеҷи забонҳои хориҷӣ қарор дорад. мактаби рус ва тоҷикӣ. бино дар дорои лифти замонавӣ. илтимос беҳуда занг назанед. касоне ки конкретни харидор ҳастен, ана ҳамон нафар ина метавонен ҳозир занг зада рафта бинен, маъқул боша бигиринша. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната, 2 этаж, 25 квадратни метр, шаҳри Душанбе, Зарафшон территорияда қарор дорад. нархаш 179 500 сомонӣ. ватсапшон 2480 занг занед. яккомната, 2 этаж, 25 квадрат, рӯпарӯи бозорчаи Зарафшон, 1 километр боло ҳавлиҳо ва этажҳо мешавад мега. мақсад ҳамхелда, ҳамхел ҷо. хонаи фурӯшӣ дар 2 этаж, документ дора, оби свет дора. нархи охирон шай 179 500 сомонӣ. охирон нархша монде меган. ремонтҳои хона чӣ хел мебинем? бад нестай, состоянии созда қарор доранд. метавонед худотон бо оиди ҳар як хона маълумоти бештарша дӯстон бигирен. фақат мода занг назанед. нашоти хонаҳо мода занг назанед. ҳамин рақамҳои худшон занг занед, пурсинҷен. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст яккомната, 5 этаж, 40 квадратни метр, 18 микрорайон, шаҳри Хуҷанда қарор дорад. 229 000 сомонӣ. фурӯхта мешавад срочна. срочна нархи 229 та бо муомила дора. мега ки дар наздикиш магазин, садик, ино ҳамаш ҳастанд. техпаспорт, документош ҳамаш пашти тайёра мега. ин масъала проблема нестай. маълумоти пурраша занг занед бачаҳои азиз. ирӯза навор ҳаракат кардем ки аз рӯи комментотон, аз рӯи хоҳишҳои шумо, мақсад навори пешина квартира зиёдтар талаб кардан, ба ҳам хотир як охири наворда як 5-6 квартира мондем дӯстон. хонаҳои заминиам мондем. мақсад одамое ки замин мехоҳанд ва ёшам рекламатон кардем. хонахарорам, хонафурӯшо ҳамаша хулас навори ирӯзада рекламатон кардем. лайкотонам монен. навор маъқул шуда бошад дар ҳамон комментария ҳамин нависен ки Саудо ТВ ба пеш тамом. розиемай ҳаматон. фақат аз души дастгирира фаромӯш накунед. чизе дорен заминаи хона, мошинай, номерои мара мондагием.
ахирش 99 WhatsApp мой видеонавор кунен ёки суратҳои тоза гирифта фақат баракӣ гирифта мо дароӣ кунен. навори баъдина дар канали Саудо ТВ дар канали Хонатеҷе рекламаи фасон када фурӯхта метем. Зиндаву сарбаланд бошен то навори баъдина. боқӣ дар амони худо дӯстон азиз.